салом алейкум народ, ва чӣ хеле ки ман шумо дар абишат карда будам ки видео дам ба дам мебурад ва ина имрӯз бо видеои нав мешавад дар бораи чӣ хел хомӯш кардани рекламаи YouTube. Яъне ки чӣ хел барои рекламаи YouTube хомӯш кардан чӣ хел бояд кард бе ягон воситаи программа ва бе ягон чиза установка кардан. Ба ҳамин хотир агар бихоҳем ки ҳамин маълумот дар шумо важне бошад, видеоро то охира тамошо кунед, фикротон дар комментария нависед, видеода лайк монед. Мо мегзарем сар мекунем. бародаро, ҳозир ман шуморо ба сабти экран ва ё ки просто как-то оддӣ карда шуморо нишон метем, яъне ки ёди дар телефони дигари ман нишон метем ки чӣ хел дар ҳолате ки шумо якум киноро мебинед, ҳамагӣ шумо ба як амал, яъне ки як корро мекунед ва чӣ рекламае ки YouTube мондагие дар видео, дар кинои дигар касо ва ҳамвора шумо метавонед ки хомӯш кунед ва далши дигар шуморо ғам натад дар вақти тамошотон. Ба ҳамин хотир видеоро то охира тамошо мекунед бародаро ва мо чӣ хеле ки кардем ана ҳамон хел мекунед. хоҳиш мекунем видеоро то охир тамошо кунем ки бисёр нашоти ҳамин тема дигар савол нашавад. ба ҳамин хотир мегзарем тамошо мекунем. рафтем. бародаро, барои хомӯш кардани реклама, яъне ки мо ҳозир дар ҷа чӣ кор мекунем? Просто мо кино тамошо мекунем ва ҳозир мо як киноро мемонем. Примерно барои вақти шумо нарафтан киноро тайёр кардагием, яъне ки чӣ хел шумо метавонед ки рекламаи YouTube хомӯш кунед ба як кор бе воситаи ягон программа. Дар ин ҷа чӣ кор мекунем? Ина примерно мегирем инами киноро. Когда меня спрашивают, с чего все началось. ва чӣ хеле ки дидесем бародаро, анами нуқтаҳои зардакое ки шумо мебинед, ана ҳами ҳар як нуқтаи зардак реклама, яъне ки баъди ҳар чанд дақиқа шуморо метавонад ки дар кинотон реклама сар буда ва барои ин чӣ кор мекунем ки шумо бояд рекламаи кинотон гум шавад. Чӣ кор мекунем? Масалан, кино рафтеста, барои ҳамин сирхаки канечкаро дидед, яъне саршавии видеора ира меқапем то охира мебарем ва кино полный буд мешавад. як бори дигар айсар плеера сар метем ва димбора кино надиден тамом шуд, яъне ва айсар Когда меня спрашивают, уже аллакай чӣ хеле ки дидестен ягон реклама намондааст дига дар кино. ҳама реклама буд шуда ва дафъаи димбора шумо метавонед ки ба ҳазур кинора фарқ надорад, байт гӯш мекунед, кино тамошо мекунед, бе ягон реклама то охира тамошо кунед бародаро. чӣ хеле ки ман ваъда додам, ягон мушкилӣ надора. бахшиш зиёд бародаро, бахшиш зиёд ки занг дадан ва чӣ хеле ки диден шумо ана қадар кор дора. ва бародаро, чӣ хеле ки диде ягон мушкилӣ надора, ҳамагӣ шумо тонистем ба воситаи як матад кардани видео то охир шав ва чӣ хеле ки диден уже аллакай ҳар як нуқтаҳое ки ман нишон додам, ҳар як нуқтаҳои зарде ки реклама буд уже ҳамаш хомӯш шуд, яъне ки шумо просто так метавонед ки бигзаронед шав ва кинора ё ки клип ё ки так дале чизе ки ҳасташ шумо просто так бе ягон реклама тамошо кунед бародаро. ба ҳамин хотир агар ки ҳамин хеле видео шумо дар интернет бошад, пас ба канал обуна мешавед, видеоро дастгирӣ кунед, лайк ва поделиться мекунед ва мо боз ҳам видеоҳои бениҳоят чизое ки барои шуморо бовар дорем 100% дар кор мешаванд, мо барои шуморо тайёр мекунем. хайр, дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеоҳои оянда. хайр. ишқ оне нест ки як-ду рӯз дӯстдоштаатро истифода кунӣ, баъдан раҳояш кунӣ. ишқ ин аст ки то пoi ба марг бо ӯ бошӣ, дигар ба касе назар надошта бошӣ. муҳим қалб аст, вагарна чашм ҳар рӯз беҳтарашро мебинад.